Кадоме ки дар канали мо бори аввал аст, ҳатман дар канал обуна шавед ва колокольчика биҷиқед, то ки аз наворҳои нави мо бехабар намонед. Видеоро сар мекунем ай хонаи фурӯшӣ. Видеонаворро то охира тамошо кунед ва бохабар мешавед аз нархҳои хонаҳои фурӯшие, ки дар Тоҷикистон мебошанд. Якум хонаи фурӯшии мо дар шаҳри Кӯлоб, райони Туто, 8 сотиқ заминай, чор дар хона бо калидоруш, веранд, подвал ҳам дорад. Хонаҳоро штукатур кардагианд, тирезаҳошам ҳастай бо дари главныйш, об ва светаш ҳаст. Хонара фавран фурӯхта мешавад. Нархаш 120 000 сомон. Варианти алишиам ҳастай. Касе хоҳишманд бошад, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. Дар видеонавор лайк бигузоред. Баъди тамошои видео ҳатман фикротонро дар комментария нависед. Касе дар канали мо меҳмон аст, дар канал обуна шавед. Як рӯз пас ё 2 рӯз пас видеои нави хонаи фурӯшӣ мешавад. Ҳатман дар канал обуна шавед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, кӯчаи Дӯсти халқҳо, духонага квартира, 56 метри квадратӣ, дар панҷум ошёна қарор дорад. Бо таъмири замонавӣ таъмин аст. Фақат медароӣ, зиндагӣ мекунӣ. Документҳош 100% аст. Пеши бозор. Нархаш 220 000 сомон. Агар харидори аниқ бошад, мега, бо савдо карда мешавад. Агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Рақамҳои ман дар рӯи экрани шумо ва дар поёни видео. Агар шумо хонаи фурӯшӣ ё замини фурӯшӣ дошта бошед, дар ватсапи ман ё вайбери ман равон кунед. Мо бепул реклама мекунем, бепул. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, кӯчаи Борбад, дуҳуҷрага квартира, 50 метри квадратӣ, бо таъмири замонавӣ таъмин аст. Фақат медароӣ, зиндагӣ мекунӣ. Дар наздикиш мактаб, садик, бозорча, магазин дар наздикиш аст. Хонара срочно фурӯхта мешавад. Нархаш 300 000 сомон. Агар харидори аниқ бошад, бо савдо ҳам карда мешавад, мега соҳибаш. Агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Ватсап ҳаста. Мошини фурӯшӣ Форд Фокус, соли бароришаш 2004, объём мотор 2,1, сӯзишворияш бензини холӣ, коробка передач автомат. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Қарор дорад дар Москва. Состояниеш 100% аст, мегам соҳиби мошин. Задагӣ, пусидагӣ надорад. Срочно фурӯхта мешавад. Сум дар корай, мега, ба ҳамин хотир мефурӯша. Ягон дард надорад, мега соҳибаш. Нархаш 130 000 рубл. Агар харидори конкрет набоша, мега, бо савдо карда мешавад. Мошин ҳама вақт, мега, да гараж ховай. Только 1000 рубл, мега, ай налог қарз дора, халос. Агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. Ватсап ҳастай. Дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. Агар шумо лайк мондагӣ набошед, ҳатман дар видео лайк монед. Ва фикротона дар комментария нависем. Айкуҷо хона дар кор, айкуҷо мошин, айкуҷо заминҳои фурӯшӣ, хонаҳои фурӯшӣ, ҳатман фикротона дар комментария нависед. Мо фикрҳои шуморо мехонем. Айкуҷое ки шумо гуфтем, мо ҳаминҷа дастрас мекунем, видео карда пешкаши шумо мегардонем. Шумо видеоро поделиться кунед, дастгирӣ кунем, бародаро. Пешакӣ ҳазор раҳмат. Хай, дӯстони азиз, ҳама киса саломат бошед. Аллоҳ мададгори ҳамаи шумо бошад. Хай, дӯстони азиз, то видеоҳои оянда, хай.